Здравствуйте, товарищи! намояндагони ниҳодҳои инкишофии нерӯҳои мусаллаҳи кишварҳои узви созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ то 22 апрел дар маркази омӯзишии мағоб ва тамрингоҳи лоҳур дар тоҷикистон машқ хоҳанд кард. Тамрини 1500 нерӯи кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ рӯзи 18 апрел дар маркази омӯзишии мағоб дар тоҷикистон оғоз ёфт. ба ҷуз аз нерӯҳои Арманистон, намояндагони кишварҳои дигари узви созмон ҳозир шуданд. Партнерство в военной области составляет наиболее... ҳамкории афзалиятноки кишварҳои мо дар самти низомӣ дар доираи созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ ҳамеша мавқеи хос дорад. ин самте мебошад ки робитаҳои мо муассир ва пурборанд. новобаста аз он ки мо аз кадом кишвар намояндагӣ мекунем, таҳдидҳои замони имрӯз дар назди мо мақсадҳои ягона мегузорад. ин ҳам бошад таъмини бехатарӣ, якпорчагӣ ва арзишҳои марзии мо. амалиёти ҳамоҳангшуда дар ҳалли ин масоил омили асосии ҳамкории мо ҳастанд, ки вақтҳои охир хеле рушд мекунад. николай бардиюжа, дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ, дар оғози тамринҳо иштирок кард ва гуфт ки чунин як размоиш дар таърихи созмон бори аввал аст ки баргузор мегардад. созмон ба хотири роҳандозии мақсади ягона ташкил шудааст, таъмини якпорчагии кишварҳои мо. қадамҳои сиёсии якҷояи мо низ дар сатҳи байналмилалӣ ба ҳамин самт равона шудааст. ҳама чорабиниҳои махсусе ки мо барои мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, муҳоҷирати ғайриқонунӣ, фазои бехатарии иттилоотӣ ва мубориза бо терроризм ба он равона шудаанд, ин кофӣ аст. аммо ҳолат сол аз сол бад мешавад. ташкилотҳои террористӣ хусусияти байналмилалӣ касб мекунанд, роҳ ва сарчашмаҳои молӣ пайдо мекунанд. дорои конҳои бузурги нафтиянд ки ба ин восита гурӯҳҳои худро маблағгузорӣ мекунанд ва сафи гурӯҳҳояшонро зиёд. вобаста ба ин таваҷҷӯҳи асосӣ дар созмони паймони амнияти дастҷамъӣ ба ташаккул додани нерӯҳои низомии муштарак равона мегардад. дар ин тамринҳо 1500 сарбози ниҳодҳои раҳбарикунанда ва ҷузъутомҳои иктишофии артишӣ, махсус, радиоэлектронӣ, ҳавоӣ ва намудҳои дигари воҳидҳои иктишофии нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Русия ширкат доранд. ин тамринҳо бо номи ҷустуҷӯ 2016 то 22 апрел идома хоҳанд кард. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар соли 1999 ташкил шуда ба узвияти он Русия, Арманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Беларус шомиланд. узбекистон дар соли 1999 дар авҷи гармои муносибатҳояш бо ғарб ва иёлоти муттаҳидаи амрико спадро тарк кард.